бая одамана гуфта ки Исмоил мемири да вақти сиёка кини камера нигоҳ кини омӯхта шудам ҳами гав мезанам рума ҳарс ҳарс карам омӯхта шудам камера нигоҳ мегум кунам гапма гум мекунам протоконаи мо кор кардеса алҳамдулиллоҳи нозанин биёем бародаро қурутоб манту самбусаи дедонӣ самбусаи уйгурирам ҳаст самбусаи қабурғагирам ҳаст нони гандумӣ ҳаст нони гирдача ҳастай баъд самбусаи духовкагӣ ҳастай ош шӯрбо фатиршӯрбо казанкабоб қурутоби гандумӣ баъд бо қурутоб ҳастай ки пиёза ба руғани гӯспанд таф додагӣ қурутобои тоҷикии худмон ҳастай ку пиёза ба руғани гӯспанду ҳамун думби гӯспанд жарид мекунанд ӯ хелишам ҳастай хоб бо чӣ дорем ми аёдам мебро ҳами камераро гиром накунам аёдам мебро манту гуфту манту дорем бо казанкабоб дорем бо қайла дорем бо ошам дорем оши самарқандӣ оши гизалай ошои сингапур ошои зури зур дорем ки ошмон беҳад алҳамдулилло ки соз шудай хайр ана ҷои шиштам дорем ҷои шишмонам нормални ҷои шишта мақсад ки като семени омаданӣ бошад инҷа семени ҷоҳо ҳастай ҳамаш мисол нигоҳ кунед като парда марда задагӣ ҳама қоидавӣ ҳама қоидавӣ хоб чиста ҳами атмосфери тоҷикона даври тоҷикиро дидӣ даврӣ меган гулдузиҳои тоҷикӣ айн инҷадам гулдузиҳои тоҷикӣ ҳама ҳастай биёем бародаро биё акаҷон инҷа мачити маяковский айни боло светошки ҷонайко ҳамҷа мачити ҷумъахонаи маяковский ай инҷа ҷои мо ай инҷа светофор ай инҷа калсаво ина тарафи маяковский гаштан ай иниси тарафи сивисе рафтан ай иси тарафи сирк рафтан ҳами дими сирк мебиёним хеб мегардим ҷои мо ай самбуси танурӣ самбуси уйгурӣ ду намуд се намуд самбуса дорем самбуси қабурғагӣ чор намуда самбуси варақӣ бо анабачи хоб нони гандумӣ нони гирдача бо ана нони гирдача бо чӣ нонай нони гандумӣ нони гирдача бо ини хели ноное ин нон чӣ ном дора инон нони тоҷикӣ хайохи нони чӣ бо кулча дорем ини хели кулчаҳо дорем кулчаро дидӣ иҷа печондагӣ гармакош да иҷа печондагӣ маҳкам кардаги хай акинша барои витрина мондагем ана ош қурутоб ош самарқандӣ ай қурутоби гандумӣ ай бо ана қурутоби гандумӣ бо чӣ казанкабоб мантуи зур дорем баъд шӯрбо дорем фатиршӯрбо дорем резашӯрбо дорем пилимен дорем бо чӣ дорем пилимен дорем хай бо завтрак да сосискаву тухмуам хеле чизо аю ана бо менюм аз ёд намедонам бо чӣ буд казанкабоб аю қайла аю казанкабобу қайла ҳоли тандуркабоб меша иншаалло ини дегома ҳоли иншаалло иҷа тандуркабоб меша ҳам тандуркабоби гӯспандӣ мекунаму ҳам тандуркабоби мурғӣ хоб ини тарафи чӣ рафтанай тарафи фаровон тов хӯрдан ина мошина тов хӯрдан ку ростакӣ рост мери фаровон меша ини кам тарак мери сирк меша иси кам тарак мери сивисеву ҳамусунахай ну гардириш ин иҷа дуромадани маяковский гардишим тарафи маяковский медро маҳаллаи маяковский ин пеши намози ҷумъахонӣ меша масҷиди намози ҷумъахонӣ ҳамуҷа ҳамиҷа дем бародаро биёин ҳаматона интизор баъд чӣ саломат боши ака иҷа бачаҳо шинохтан сигнал додесиян салом алейкум ака салом алейкум ана пишаки сиёро би қариб мошин мезаче баъд даббайни рак биса о мегӯям ба пеши пишаки сиё гузараку пишаки сиёро би ба байни рак гузар оли корчам такси барор намегирам хеле маталайку пишаки сиё ба пешит гузара меган корот барор намегира пишаки сиё ба пеши таксисто гузашт ки таксистои сивсе коротон барор намегира роиш ки таксистои сивсе да чӣ гуфтанӣ будам нашоти кор
короче ина тандыр кабоба иншалло сар додем ай пага иншалло ки гирмитиш мекунем баъд нашоти қуртобе нашоти қуртоб гап зайсабдем мошин сигнал дошт қатиа гап задем дигар ёдам ромад қуртоб нигоҳ кунем ба нони гандами ай фатири гандами қатӣ қуртоб ҳастай ба фатири варақӣ қат меган ку ам хеле баъд ҳастай қуртоб бо қаяки закас қатӣ мешава думби гӯспанда ба пиёз жарид мекунанд дар рӯи қуртоб мерезану хелишам ҳастай бо чи ай ай бародаро биёен даша бо ҳамиҷа бо иншолло бо видеора нигоҳ карангре бо дар видео салом алейкум ака дар видео иншолло даша бо гав задан мегирем бо иншолло чӣ мекунем бо чӣ мекунем иҷа одам бисёр шуд ман равон ки коргаро спед намекунанд чӣ мекунем дар видео бо иншолло гав задан мегирем бахши зиёда аки видеои ҳами сардастакӣ шуда видеои деҳқонӣ